Ман айни замон мо дар баромади шаҳри Панҷакент қарор дорем. Санаи 13 феврали 2022. Нархи пиёзтон чанд сум? Пиёз 3 сомон будааст. Бисёр гири чанд сум? Бозор 3,5 будааст, инҷа 3 будааст. Картошка чӣ? Халта 3. Килоги чанд? Картошка 3 сум. Картошка куҷо? Картошка Қончӣ. Турп чанд сум? 4 кило 10. 4 кило 10. Шалғам 5 кило 10. Шалғам 5 кило 10. Не, зарҷоми зар чанд сум? Зарҷоми зар 2 сомон, халта ба 1,8. Зарҷоми вай чӣ? Ҳамеш як. Сурху зар як. Ҳамеш як. Халта 1,8. Инашам ҳама хела? Бо чӣ доред? Тамом. Нархи карам чанд? Қимат ака. Чанд? Ҳамин сол намедонам 6 сум ҳамхел будагист, я? Килои карам 6 сомон. Килои гӯшт 65 сомон. Бо чӣ? Мана амирӯз ҳамиқа маҳсулот будааст.